на падару модар ва на апау хоҳар намемонад. Ҳамаро дашном мекунанд. Чаро бой додӣ? Чаро ҳамаро шарманда кардӣ? Падарам дар шаҳр сайру гашт мекард. Гаишникуро ман карда нишон медиҳад, ки ман бояд чӣ гуна ҷангум. Охир ту гаишники вазифаи худро иҷро кун. Ва аз назди онҳо падарам гузашта истодааст. Онҳо модари маро дашном карданд. ва модари ман низ дар ҳамон ҷо буд. Дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем, ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. Аллакай чанд сол мешавад, ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. Шумо метавонед, ки аз ширкати шифофармо дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед, ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. Ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд, ки дар онҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед, ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. Барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада дороҳои гиёҳӣ дар кори худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. Муҳаммад табрик бо ғалаба. Ташаккур, аз дидани шумо шодум. гӯй ки ҷангидан чӣ гуна мушкил буд баъди аввалин мағлубияти фаврӣ дар карьерат, чунки чунин ҳиссиёт буд гӯё ки ту каме эҳтиётона меҷангӣ. бале, шумо ба ин чиз аҳамият додед? албатта, медонед, ин хатогии беақлонаи ман буд. ман охирон рақиби худро ҷиддӣ қабул накардам. ман фикр кардам, ки се ғалаба дар UFC ва акнун ман мағлубнашавандаюм. аз ҳамин сабаб ман рақибро ҷиддӣ қабул накардам. аммо ҳама ин таҷриба аст. ин мағлубият нест, ин дарси хуб ва таҷриба аст. шукри худованд барои ин. баъди мухориба бо ту Филиппе Лима боз як ғалабаи дигар ба даст овард. барои ту аз ӯ қасд гирифтан чӣ қадар муҳим аст ё ин ки ин дар гузашта монд. фарқ надорад. агар ки мо боз як маротибаи дигар ба қафас дароем, ман фикр мекунам, ки ин дафъа ӯ аниқ бой медиҳад. ман ин чизро ваъда медиҳам. лекин ӯ дар дуюм мухорибаи худ низ ғолиб шуд. аҳсан ба ӯ. танҳо барор хоҳонам. агар ки мо вохӯрем хуб мешавад ва ба фоидаи ман мешавад. ту гуфтӣ, ки пои худро шикастӣ. ин чизро аллакай тасдиқ карданд. ӯ ана ҳамин гуна аст. ба тарафи рост ё чап рафт. лекин ман фикр мекунам, ки хуб аст, чунки вақте ки устахони ту мешиканад беист дард мекунад вақте ки ту қадам мемонӣ. аммо ман умедвор мешавам, ки ин ҷароҳат аст. ман сахт умедворам, чунки аз сабаби ин осеб намехоҳам, ки интизори худбарқароркунӣ шавам. муҳаммад салом, дар аввал туро табрик мегӯм. гӯй ки пеш аз мухориба ту дида тавонистӣ, ки чӣ гуна туро дар Тоҷикистон дастгирӣ карданд. албатта, дӯсти ман далер ба ман нишон дода гуфт бародар нигоҳ кун. ман гуфтам, ки не, ин дафъаи гузашта буд. лекин маълум шуд, ки ин ҳамин рӯз ё ин ки дирӯз буд. ман гуфтам, ки хеле шодам, ки ин гуна барои ман мухлисӣ мекунанд. ташаккур ба ҳамаи онҳо. ман хеле шодам. ин мотиватсияи иловагӣ барои ҷангидан аст. медонед, ман фикр мекунам, ки меҳнатҳои ман натиҷа доданд. ин чиз маро хеле хурсанд мекунад. муҳаммад табрик бо ғалаба. ташаккур. оиди дуюм раунд, вақте ки ту зарба сар додӣ, гӯё ки ту каме худро гум кардӣ. ту дар ҳамон лаҳза чӣ ҳис кардӣ? бале, ман чизро ҳис кардам ва ба ӯ гуфтам, ки рафтем. ман бо ӯ зарбазанӣ кардан хостам, лекин ӯ ба қафо рафт ва ҳамин гуна ман худро барқарор карда тавонистам. рости гап каме сарам тоб хӯрд, аммо ман ба худ будам. ман дар чунин ҳолатҳо чанд маротиба қарор доштам. медонед, вақте ки ман дар UFC дар Абу-Даби бо Натаниел Вуд ҷангида будам, ӯ ба ман дар якум раунд зарбаи хуб зад, ки ман афтидам. ман як бародар дар Тоҷикистон дорам, номи ӯ Баха аст. ӯро ҳама мешиносанд. Баха 84. онҳо дар як толори калон нишаста ҳамакаса тамошо доштанд. ӯ ба ман нақл кард, ки дар ҳамон ҳолат ҳама хомӯш шуданд. ӯ мегӯяд, ки аз ҷоям хеста ба онҳо гуфтам, ки бовар кунед, ин охир нест, чунки ӯ дар ҳолатҳои аз ин бадтар буд. ва ман бархестам. ӯ зарбаи хуб расонид, лекин ман ба худ будам. муҳаммад, ман аҳамият додам, ки ту ин ҳафта бо психолог омадӣ. чӣ қадар ин чиз муҳим аст, чунки чунин ҳолатҳо каманд. медонед, дар ин бозӣ рӯҳан, медонед чӣ гуна аст. ҳозир ман ба шумо мефаҳмонам. ҳама мегӯянд, ки тоҷикон аз ҳама мухлисони беҳтаринанд. вақте ки ту бой медиҳӣ, ту ҳис мекунӣ, ки дар он ҷо чӣ корҳо рух медиҳад. на падару модар ва на апау хоҳар намемонад. ҳамаро дашном мекунанд. чаро бой додӣ? чаро ҳамаро шарманда кардӣ? на ҳама ин гунаанд. ин гуна одамон дар ботлоқ зиндагӣ мекунанд ва бетарбиянд. ва вақте ки ин гуна сухан мегӯянд, нохуш аст. мефаҳмед? вақте ки дашном мекунанд, махсусан падару модар, вақте ки падару модари маро даст мезананд, ба ман ин хуш нест.
барои ҳамин охирон маротиба рӯҳан худбарқароркунӣ душвор буд, хеле вазнин буд. Инаш як гап мегӯяд, дигараш як гапи дигар мегӯяд. Ва боз медонед аз ҳама бадтаринаш чист? Падарам дар шаҳр сайру гашт мекард. Гаишник ӯро манъ карда нишон медиҳад, ки ман бояд чӣ гуна ҷангум. Охир ту гаишники вазифаи худро иҷро кун. Ё ин ки дигараш дар мағоза рафта истодаанд. Медонед чӣ гап шуд? ҳамон рӯз падари ман таби хуб надошт. Падари ман мухлиси ашаддии ман аст. Ӯ бо модарам дар мағоза рафта истодаанд ва дар он ҷо дар Тоҷикистон ду ҷавон дашном карда истодаанд, ки ана Муҳаммад бой дод. Суханҳои бад гуфта истодаанд ва аз назди онҳо падарам гузашта истодааст. Онҳо модари маро дашном карданд. ва модари ман низ дар ҳамон ҷо буд. Падарам ӯро қапид, аммо модарам нагузошт. Гуфт илтимос накун ин корро. Ту эҳсосотӣ, илтимос ин корро накун. Барои ҳамин ин кори душвор аст, лекин ман аллакай одат кардагиам. Танқидкунон ҳамеша буданд ва мемонанд. Падарам ба ман чунин гуфт: танҳо вазифаи худро иҷро кун, тамом. Барои ман аз ҳама асос. ҳатто худи ҳамин рӯз вақте ки ман баромадам, шумо дидед ё не, баромади маро нишон доданд ё не, ман доимо ба худ гуфтам ки отаҷон ин барои туст, отаҷон ин барои туст, отаҷон ин барои туст. Муҳаммад салом алейкум, ту ҳозир оиди мухлисон гап задӣ ва кори рухдода бо Фаридун Одилов дар ёд омад. Ба фикри ту баъди мағлубият ӯ низ дар чунин ҳолат қарор дорад? Ана, шумо намунаи хеле хуб овардед. Вақте ки ӯ бой дод, вақте ки ӯ ғолиб мешуд, терминатор, терминатор, а вақте ки ӯ бой дод, мегӯянд ки ӯ ҷангро фурӯхт. Ин чӣ гап аст? Чӣ гуна ҷангро фурӯхта мешавад? Ҳатто 2 миллион, 3 миллион аз куҷо онҳо ин қадар пул доранд, ки ба Фаридун диҳанд, то ин ки ӯ бой диҳад? Ин мухорибаи хуб буд. Ман худам ин мухорибаро тамошо кардам. Фаридун ҷанги хуб нишон дод, лекин рақиб. Медонед, ман аз рақиб интизор набудам, лекин ӯ чунин фишор кард. Масалан, мо бо ягон кас гӯштин мегирем ва ӯ ҳимоя дорад. Ин гӯштини вазнин мешавад. Ва вақте ки гӯштин яктарафа аст, ин дигар гӯштин аст. Фаридун ва рақиби ӯ бартариро ба навбат мегирифтанд ва Фаридун хаста шуд. Фаридун монда шуд. Шояд ки Фаридун худро нодуруст барқарор кард. Шояд ки саломатии Фаридун хуб набуд. Ва боз пӯи ӯ сӯхта буд. Ин чизро ба ман гуфтанд, дар ёд надорам ки кӣ. Ман Фаридунро хуб мешиносам. Мо якҷоя нишаста суҳбат намекунем, лекин мо шиносҳои умумӣ дорем, ки онҳо мегӯянд, ки ӯ аз куҷо баромад. 2-3 сол пеш ин шахсро ягон кас намешинохт, аммо ҳозир тамоми Тоҷикистон ӯро мешиносанд ва вақте ки ӯ бой дод, ҳама ӯро пас заданд. Албатта ки аз ҷиҳати рӯҳонӣ ин хеле вазнин аст ва ман боварӣ дорам, ки ӯ бармегардад. Ӯ ҷангвари ҳақиқӣ аст, ӯ хеле бақувват аст. Ӯ ҳама чизро дорад, то ин ки чемпион шавад ва бошад ва унвонро дербоз нигоҳ дорад. Ба ӯ барор хоҳонам. Фаридун бародар, ҳамеша ба пеш. Ташаккур, ба ту низ барор. Ташаккур.